муҳимтарин хабару гузоришҳои ҳафтаи варзиш дар барномаи иттилоотию таҳлилии пайки варзиш дар студия Парвина Ашурзода. Салом. иштирокчиёни бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол муайян шуданд. Регар Тадази Турсунзода дар майдони худ Равшани Кулобро шикаст дода ба финали мусобиқот баромад. Дар бозии ниҳоии ҷоми кишвар Регар Тадази Турсунзода ва Эсхатай Хуҷанд вомехӯранд. ин дидор рӯзи 14 сентябр дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуда соати 17 оғоз мешавад. ёдовар мешавем ки Эсхата бо шикаст додани Вахш ба финали мусобиқа баромад. фонди ҷоизавии ҷоми Тоҷикистон 2025 100 000 сомониро ташкил медиҳад. барандаи ҷоиза бо 60 000 сомонӣ ва иштирокчии рақобати финалӣ бо 40 000 сомонӣ қадрдонӣ мешаванд. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи рақобати Регар Тадаз ва Равшан. бозии даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Равшани шаҳри Кулоб ҷолибу диданӣ сурат гирифт. қисмати якуми вохӯрӣ бо вуҷуди талошҳои зиёди ҳарду ҷониб бидуни гол ҷамъбаст шуд. дар дақиқаи 53-юми нимаи дуюм бинобар қоидати тезии меҳмонон довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуд. зарбаи ҷаримавии 11 метраро Шерзод Маҳаммадиев ба гол табдил дод. ҳасосият дар бозӣ бештар гардид. дар дақиқаи 63-юм боз қоидати тезӣ ба қайд гирифта шуд. ин навбат футболбозони Регар Тадаз ба қоидавайронкунӣ даст заданд. пеналтиро бошад ҳамлагари дастаи Равшан Шеридин Бобоев вориди тури дарвоза сохт ва натиҷаро баробар кард. вақти асосии вохӯрӣ мусовӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. тибқи муқаррарот ду қисмати иловагии дигар иборат аз 15 дақиқагӣ таъин шуд. дар дақиқаи 106-ум Самандар Қодиров аз як ҳолати мусоид истифода намуд голи ғалаба оваро марбутӣ номи худ кард. пас аз ин дар дақиқаи 110-ум Қаландаров бо корти сурх муҷозот шуда аз бозӣ ронда шуд ва боқимонда вақтро мизбонон 10 нафара идома доданд. ба ин нигоҳ накарда бозигарони Равшан натавонистанд ки дарвозаи ҳарифонро рахна намоянд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Регар Тадаз ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки бошгоҳи Равшани шаҳри Кулоб 2 карат барандаи ҷоми кишвар буда 3 маротиба дар финал ноком шудааст. имсол бошад бо вуҷуди тағйиротҳои зиёд овардани сармураббии хориҷӣ ва якчанд легионерҳои дигар ин дастаи шаҳри Кулоб натавонист барои ба даст овардани ҷом муваффақ шавад. дастаи Регар Тадаз бошад 7 карат барандаи ҷоми кишвар буда 8 маротиба дар финал мағлуб шудааст. айни замон футболбозони дастаи Регар Тадаз ғолиби феълии ин мусобиқа мебошанд ва гӯё баъди бохт аз аҳал ташаббусро ба даст гирифтанду интиқомро аз Равшан ситониданд. ҳамин тариқ Регар Тадаз ба финали ҷоми Тоҷикистон баромад ки дар ин марҳила бо Эсхатаи шаҳри Хуҷанд рақобат мекунад. Как вы заметили, тяжелая была игра, что для нас, что для соперника. Но, тем не менее, продвинулись еще дальше, к финалу. Эту игру уже мы постараемся забыть, потому что нужно готовиться уже к следующей игре. Кубковый матч, поэтому кто использовал свои моменты, нам не хватило реализации, мы создавали моменты и в первом тайме, особенно хорошо команда играла, но всегда кто забивает, тот и выигрывает. Поэтому еще раз поздравлю соперника с победой, что они прошли в финал Кубка страны, поэтому пожелать им удачи и все. бозиҳои даври 15-уми лигаи олии футболи мамлакат доир шуданд. ягона тиме ки то ҳол шикаст нахӯрдааст ин Вахши шаҳри Бохтар мебошад. ду рақиби принсипиалӣ Равшан ва Хуҷанд дар ин марҳила ба ҳам омада рақобати тезу тундро нишон доданд. мубориза барои зинаи якум дар ҷадвал миёни клуби марказии варзиш Артиш, Истиқлол ва Вахш хеле шадид аст. панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ то ҳол шаҳди пирӯзӣ начашидааст. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи вохӯриҳои даври 15-ум.
این وضعیت با گروه دوارون نیست бозии даври 15-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои Истиқлол ва Паншер дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуд. қаҳрамони феълии мамлакат бошгоҳи Истиқлол дар ин дидор бо мушкилӣ соҳиби 3 имтиёз шуд. рақобати мазкур бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Истиқлол ба анҷом расид. муаллифи голи ягонаи дидор бошад Сиёваш ҳақназарӣ гардид. Сиёваш аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ба задани гол даст ёфт. ҳамакнун пас аз натиҷаи ин вохӯрӣ дастпарварони Игор Черевченко 30 имтиёз касб карданд. داخل جریمه‌گاه دسته پنشر ولی ضربه فوتبال بازی این تیم به نتیجه از میدان بیرون می‌شود дастаи барқчии шаҳри Ҳисор бошад дар ин марҳила бо садрнишини ҷадвал клуби марказии варзиш Артиш мубориза бурд. ин рақобат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифт. ҳарчанд ҳар ду ҷониб талош карданд, вале дар ҷараёни нерӯсанҷӣ ба задани гол даст наёфтанд. футболбозони барқчӣ нисбат ба ҳариф ҳуҷумҳои бештар доштанд, вале дар амалӣ кардани онҳо муваффақ нашуданд. ба ҳар ҳол баромади бозигарони ҷавони барқчӣ муқобили садрнишини ҷадвали мусобиқот арзанда буд. акнун дастаи клуби марказии варзиш Артиш 31 имтиёз касб карда аз Истиқлол танҳо як хол кам аст. Истиқлол бошад боз дар навбати худ як бозии мавқуфмонда дорад. бошгоҳи барқчӣ пас аз ин мусовӣ соҳиби 18 хол шуда дар зинаи 8-ум мавқеъ гирифтааст. чиқили ки дидед дар 90 дақиқа ҳам ҳолатҳои голзанӣ ҳам дастаи рақиб дошт, ҳаммо вале аз ин истифода бурда натавонистем. шояд камбудиҳо дар худи ман бошад ки мо дар гиҷои онҳоро хуб фаҳмонда натавонистам. аз ин лиҳоз мо ба мусовӣ дучор шудем ва дар бозиҳои оянда кӯшиш мекунем ки чунин ҳолатҳоро истифода барему дар садри ҷадвал боқӣ монем. бо дастаи ЦСКА бо дастае ки кемева дастае ки садрнишини ҷадвал аст, бозингарони хеле пурқуввату пуртаҷриба дорад ва вақте шумо мегӯед ки чаро тактика иваз нашуд, аз ин лиҳоз ба фикрам тактика иваз нашуд, барое ки бо ин гуна даста шумо наметавонед бо се ҳамлагар бозӣ кунед ва хати дифоъро аз 3 нафар ё 2 нафар иборат. мо ҳамла кардем, бисёр ҳамлаҳо созмон додем, ҳатто ба дарвозаи холӣ ба ҳадаф расонида натавонистем. лекин бозӣ кардем, бозии хуб, ҷолиб буд, бисёр бозии душвор албатта. дербии суғд миёни дастаҳои Истарафшан Хуҷан 13500 нафарро дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшан ҷамъ овард. ин рақобати принсипиалӣ маҷрои тезу тундро касб кард. бозигарони дастаи Истарафшан гӯё баъди 6 голи Истиқлол аз хоб бедор шуда бошанд ки дар ин дидор фаъолӣ нишон дода пайваста ба ҳуҷум гузаштанд, вале дар амалинамоии онҳо дар 45 дақиқаи аввал даст наёфтанд. дар дақиқаҳои илова намуда Абдуҷалил Маназаров бинобар дағалона вайрон кардани қоида аз бозӣ ронда шуд. билохира қисмати якум бидуни гол ҷамъбаст шуд. дар дақиқаи 52 Далер Шарифов дар як ҳолат тӯбро дохили дарвоза кард, вале садои хуштаки Саёд Зайниддинов баланд шуда аз офсайд ишора намуд. новобаста аз кам будани шумораи бозигарон, мизбонон доимо ба ҳамла мегузаштанд. дар дақиқаи 74 зимни як ҳуҷуми хеле хуби бозигари Истарафшан Далер Шарифов ба қоидаси тезӣ даст зада ӯро афтон ва довари марказ баъди тамошои навораҳои такрорӣ корти сурх нишон дода пеналти таъин кард. ин имкониятро Амири Фарҳод ба хубӣ истифода бурда тимашро ба пеш баровард. аммо пештафиро мизбонон нигоҳ дошта натавонистанд. дар сонияҳои охири дидор Алишер Шукуров дарвозаи ҳарифро рахна намуда натиҷаро баробар кард. Алишер аз хушҳолӣ корти зарди якумашро фаромӯш карда пироҳанашро аз тан берун кард ки дар натиҷа баргаи сурх рӯбарӯяш шуд. ҳамин тавр ин рақобати пурэҳсосу пурмоҷаро бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид.
вахши шаҳри бохтар миёни дастаҳои лигаи олии кишвар дар мавсими ҷорӣ тими шикаст нопазир аст. Дар даври 15-ум ин тими футбол дар майдони худ бо намояндаи дигари вилояти хатлон ҳосилоти ноҳияи Фархор рақобат намуд. Дар дақиқаи аввали майдондорӣ шогирдони Наҷмиддин Толибов аллакай ҳисоби вохӯриро кушоданд. Муаллифи гол дар дақиқаи шашуми бозӣ Зариф Усмонов гардид. муҳофизатгарони ҳосилот бозигари хатти ҳуҷуми вахшро дар ҷаримагоҳ танҳо гузоштанд ва футболбози мазкур кунҷи дарвозаи ҳосилотро нишон гирифт. бояд гуфт ки қисмати муҳофизаи дастаи вахш хеле хуб баромад карда садди роҳи тамоми ҳамлаҳои рақибро гирифтанд ва дар ҷараёни ин дидор футболбозони ҳосилот имкони голзанӣ хеле кам доштанд. Дар дақиқаи 37-уми вохӯрӣ вахш метавонист голи дуюми худро ба қайд гирад, аммо бозигари украинии ин тим Константин Черни аз мавқеи хеле хуби голзанӣ истифода бурда натавонист. Сергей Сканян ки Хуҷандро бо вахш иваз кард, ҳолати 1-1 бо дарвозабонро барбод дод. бо ҳамин як голи дар ибтидои вохӯрӣ задашуда қисмати аввали бозӣ ба анҷом расид. Дар нимаи дуюм ба ҳарду ҷониб имкони тағйир додани ҳисоб муяссар нашуд ва дастаҳо бо як гол қаноат карданд. вахш ғалабаи ҳаштуми худро дар чемпионат ба қайд гирифт ва дар ҷадвали умумии мусобиқа имтиёзҳои худро бо Истиқлол баробар сохт. барои шогирдони Зайниддин Раҳимов бошад ин ҳафтумин нокомӣ дар мавсими ҷорӣ мебошад. осонтар дорад барои худ ва то рӯзи 12 сентябр дастаи эсхатаи шаҳри Хуҷанд баъди баромадан ба финали ҷоми Тоҷикистон акнун дар лигаи олӣ ҳулбуки ноҳияи Восеро дар майдони худ қабул кард. ин дидор дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти шаҳри Хуҷанд доир шуд. меҳмонон дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ қоидаи бозиро дағалона вайрон карданд ва довари марказӣ пас аз тамошои наворҳои такрорӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. пеналтиро бошад Санҷар Ихсибоев бидуни мушкилӣ ба гол табдил дод. голи ҷавобиро Шавкати Ҳотам дар дақиқаи 69-ум моҳирона вориди тури дарвоза сохт. бо ҳамин садои ҳуштаки довар аз мусовии ин дидор дарак дод. эсхата пас аз натиҷаи ин рақобат 19 имтиёз касб кард. ҳулбук бошад дар мақоми қабл аз охирин аст. интихоби дубораи муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мақоми президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ эътирофи роҳбарӣ ва саҳми ӯ на танҳо дар рушди футболи Тоҷикистон, балки дар тамоми минтақаи Осиёи Марказӣ мебошад. ба шарофати ташаббусҳои муҳтарам Рустами Эмомалӣ кафа ба як платформаи муҳими муколама, табодули таҷриба ва баргузории мусобиқаҳои муштарак табдил ёфтааст. инчунин ба рушди футболи наврасон, занона ва футзал таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд, ки ба таҳкими робитаҳои варзишии кишварҳои минтақа мусоидат намуд. Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ имсол аз 10-умин солгарди таъсисёбии худ истиқбол мегирад. тӯли ин солҳо созмони мазкур тавонист 34 мусобиқа, 17 миёни духтарон ва 17 миёни мардонро дар сину солҳои гуногун доир намояд ва ин чорабиниҳо пайваста бо иштироки дастаҳои аъзо дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардиданд. Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ яке аз 5 ассотсиатсияҳои минтақавии Конфедератсияи футболи Осиё мебошад. моҳи июни соли 2014 таъсиси ассотсиатсияи нав аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё пешниҳод шуда, баъдан моҳи январи соли 2015 дар конгресси навбатӣ тасдиқ гардид. 24 апрели соли 2019 дар шаҳри Душанбе конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ доир шуд, ки дар он президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби аъзоёни конгресс якдилона президенти нави созмон интихоб гардид.
соли 2019 дафтари асосии Ассотсияи футболи Осиёи Марказӣ ба шаҳри Душанбе кушонида шуд ва аз он сол муҳтарам раиси Ассотсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз он сол то имрӯза президент ҳастанд. мо имтиёзҳои зиёд дорем. ҳама шароитҳо фароҳам аст дар Душанбе, ки мо метавонем озодона барои рушди инкишофи футболи Осиёи Марказӣ меҳнат фаъолият намоем. боз як омили дига аст ки аллакай дигар бора ба 4-солаи дуюм интихоб шудани муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчун раиси Федератсияи футболи Осиёи Марказӣ дар доираи КАФа, ин ҳам гувоҳи он аст ки то чӣ андоза роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳатто дар миқёси Осиёи Марказӣ нест як мавқеи устувори худро дорад ва хушбахтона на фақат дар миқёси Осиёи Марказӣ, балки дар худи Осиё ва дар арсаи байналмилалӣ нест. ҳангоми вохӯриҳо, ҳангоми баргузории вохӯриҳо бо дар ҳошияи Федератсияи байналмилали футбол ё ки Конфедератсияи футболи Осиё мо ҳаминро ҳамавақт ҳис мекунем ва як таваҷҷӯҳи хоса ҳаст нисбати Тоҷикистон, нисбати роҳбарияти олии Тоҷикистон, нисбати футболи тоҷик, нисбати дастовардҳои футболи тоҷик, ҳатто он масъулоне ки ба Тоҷикистон сафар менамоянд ҳамавақт ҳамин масъаларо қайд мекунад ки Тоҷикистон аз нуқтаи назари корбарӣ, коргузорӣ, таваҷҷӯҳи хоса аз ҷониби давлату ҳукумат яке аз давлатҳое ки ҳамчун намунаи ибрат шуда метавонад. Ассотсиясияи футболи Осиёи Марказӣ яъне КАФа 6 ассотсиясияи минтақа Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Қирғизистон, Туркманистон ва Узбекистонро бо ҳам мепайвандад. бо ташкили мусобиқаҳои худ ин созмон барои рушд ва таҳкими бозии футбол заминаҳои муассир гузошт. хусусан миёни наврасону ҷавонон ва духтарон рақобатҳо бештар ба роҳ монда шуда боиси дарёфти чеҳраҳои нави футболӣ гардиданд. 4 соли охирӣ ки мо дар Душанбе ҳастем ва офиси дафтари асосии КАФа дар Душанбе ҳаст, дар ҳамин 4 сол мо ҳама муроду мақсадҳое ки доштем ба он расидем. метавонам гӯям ки ҳатто як хел самтода мо пешам рафтагӣ ҳастем аз ҳамо нақшаҳое ки доштем. масалан ҳеҷ кас аз мо боварӣ надошт ки мо дар давоми ҳамин 3 соли аввал метавонем мусобиқаи байни дастаҳои тимҳои миллиро оғоз кунему ҳамхе дар як сатҳи баланд гузаронем. КАФа на фақат барои ба футболи тоҷик, вале ба футболи Осиёи Марказӣ ин як платформае ҳаст ки дар он ҷо ҳамаи дастаҳо метавонанд тайёрии худро барои марҳилаи Осиё, ҷоми Осиё ва чемпионати ҷаҳон метавонанд дар сатҳи байналмилалӣ тайёрии худро бибинанд. ин ҳама дастовардҳо бенатиҷа намонд. солҳои 2023 ва 2024 КАФа таҳти роҳбарии муҳтарам Рустами Эмомалӣ беҳтарин созмони минтақавӣ аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё пазируфта шуд. ин гувоҳӣ аз дуруст мондани сиёсати пешгирифта дар самти рушди футбол ва дастовардҳои беназирро медиҳад. ҳамакнун роҳбарият дар арафаи 10-умин солгарди таъсисёбии ассотсиатсия нақшаҳои бузург дорад. яке аз онҳо ташкили чемпионат миёни тимҳои миллӣ ва мусобиқа миёни бошгоҳҳо таҳти унвони ҷоми роҳи абрешим мебошад. ҷоми абрешим ин як ҷом аст ки мо махсус барои клубҳо ташкил карда истодаем. бори аввал мешавад ки мо ин ҷомро ташкил мекунем ва мехоҳем ки инам як мусобиқае шавад ки мисли КАФа Nations Cup як мусобиқаи бисёр барои мухлисо, барои футболбозо, барои ҳама фоиданок шавад барои футбол дар умум. 6 ассотсиатсия ки ҳастем, аз Узбекистону Эрон яктагӣ бошгоҳ мешавад ва аз Тоҷикистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон яктагӣ бошгоҳро хати мустақим мегирад ва якдиюм дастаҳошон бошад дар марҳилаи муқаддамотӣ иштирок менамояд. боварӣ дорем ки КАФа ҳамчун ҷавонтарин ассотсиатсия барои муаррифӣ ва рушди футбол дар Осиёи Марказӣ мусоидат намуда, бо фаъолияти намунавии хеш дар таҳкими муносибатҳои дӯстии на танҳо 6 кишвари аъзо, балки оилаи футболи ҷаҳонӣ шароитҳоро фароҳам меорад ва футболи Осиёи Марказӣ ба сатҳи комилан нав мебарояд.
ҳайати тими миллии тоҷикистон барои ширкат дар ҷоми миллатҳои кафа чунин аст. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Олег Баклов, Муҳриддин Ҳасанов ва Далер Азизов. ҳимоятгарон Зоир Ҷурабоев, Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Ахтам Назаров, Далер Имомназаров, Алиҷон Караматуллозода ва Табрез Исломов. Инчунин ними ҳофизатгарон Парвизҷон Умарбоев, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Паншанбе, Меҳрон Мадаминов, Шервони Мабадшоев, Алишер Шукуров, Шуҳрат Элмуродов. ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Рустам Соиров, Шериддин Бобоев, Нуриддин Ҳамроқулов. Ногуфта намонад ки аз ҳайати мазкур Меҳрон Мадаминов аввалин маротиба ба тими миллӣ ҷалб гардид. Инро низ бояд қайд кард ки рӯйхати бозигарон метавонад дар ҷараёни мусобиқа тағйир ёбад. Ба миллипӯшони меҳан дар ин мусобиқа, яъне дар ҷоми миллатҳои кафа, барору комёбӣ таманно дорем. мужданбонуи тоҷик Фариноз Абдуллоева дар мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоизаи раиси шаҳри Фарғона дар вазни 54 килограмм ба гирифтани медали тилло шарафёб гардид. Дар финали вазни 54 килограмм Фариноз бар намояндаи Узбекистон Муслима Тургунова зафар ёфт. ҳамзамон Зарифа Ҳасанова дар вазни 57 килограмм дар ин мусобиқа мақоми аввалро касб кард. дар финал Зарифа бар намояндаи Қазоқистон Ҷанур Калдибек ғалаба кард. Башорат Шовалиева дар вазни 51 килограмм ва Мино Аъзамзода дар вазни 65 килограмм медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. ҷоми ҷудои раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон миёни ҷавонон бори дуюм дар шаҳри Хоруғ бо шукӯҳу шаҳомати хоса доир гардид. Паҳлавонони Дарвозу Ванҷ, Рӯшону Шуғнон, Хоруғ ва дигар ноҳияҳои Бадахшон барои беҳтарин шудан ба майдон омаданд. ҷом ба Рӯшон рафт. 28 нафари дигар соҳиби унвони ифтихорӣ шуд. бо мақсади ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар шаҳри Хоруғ мусобиқаи вилоятӣ аз намуди гӯштини ҷудо барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баргузор гардид. дар ин чорабинӣ зиёда аз 100 нафар паҳлавон аз шаҳру навоҳии вилоят ширкат варзид. дар маросими ифтитоҳи мусобиқа роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят меҳмонон ва иштирокдорони мусобиқаи варзиширо хайрамақдам гуфта қайд намуд ки сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан ҷаҳду талошҳои хастанопазири пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард ки соҳаи варзиш дар кишвар аз замони ба даст овардани истиқлоли давлатӣ заминаҳои аввалини худро аз таъсису барқарор намудани муассисаҳои варзишӣ, баргузор намудани чорабиниҳои оммавии варзишӣ, солимгардонӣ ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оғоз намуда, ин омили асосии рушди варзиш ва кашфи чеҳраҳои нави варзиш гардид. мусобиқа бо садо додани суруди миллӣ расман оғоз ёфт. қабл аз оғози рақобатҳо аз тарафи Федератсияи ҷудои мамлакат ба 5 нафар собиқадори варзиш ки дар рушди ҷудо саҳмгузоранд мукофотҳо супурда шуданд. мусобиқаи мазкур аз рӯи қоидаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо дар сатҳи баланди омодагию ташкилӣ гузаронида шуда барои варзишгарон марҳилаи омодагӣ ба чемпионати Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дидем ҳамагӣ ки зиёда аст 100 нафар варзишгарон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона иштирок карданд ва бо як фазои идонаву мутантан баргузор гардид. Ташкил ва баргузор намудани чунон мусобиқаҳо ин ҳамаш самараи истиқлолияту ваҳдати комили миллӣ ҳаст ва таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ва сиёсати варзишпарварона ин шахсияти бузурги таърихӣ ки имрӯз дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон навобаста аз мавқеи ҷуғрофияш бо як шукӯҳу шаҳомати хоса чорабиниҳои гуногуни варзиши мусобиқаҳои варзишӣ баргузор гардида истоданд ки ҳамагӣ дар пайдо намудани чеҳраҳои нав дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунад. наврасони вилоят аз намуди варзиши ҷудо қобилияти хуб дошта кӯшиш карданд ки барои муваффақона баромад кардан дар сатҳи вилоятӣ тамоми қувваи худро харҷ намоянд. бар асоси сабқатҳои ниҳоии мусобиқа муайян гардид ки аз байни ҷудочиён дар вазни 60 килограмм миёни ҷавонписарон Ҷасур Лутфишоев аз ноҳияи Шуғнон сазовори ҷойи якум, Музофиршо Замиров ҷойи дуюм, Хуршед Қувватов ва Таробов аз ноҳияи Ванҷ сазовори ҷойҳои сеюм гардиданд. ҳамчунин дар вазни 66
килограмм аз байни ҷавонписарон Атобек Авсамадов аз ноҳияи Ванҷ сазовори ҷойи якум, Олимзода аз шаҳри Хоруғ ҷойи дуюм ва Муҳаббатов аз ноҳияи Дарвоз, Лифаев аз ноҳияи Рӯшон сазовори мақомҳои сеюм гардиданд. инчунин дар вазни 73 килограмм Пайшанбиев Ашурмаҳмад аз ноҳияи Рӯшон, дар вазни 81 килограмм Беҳрӯз Имомов аз ноҳияи Ванҷ, дар вазни 90 килограмм Ҳусейн Ғолибов аз ноҳияи Дарвоз, дар вазни 100 кило ғолиб шуданд. миёни духтарон бошад Ханҷарбекова аз ноҳияи Ванҷ ҳарифи худро мағлуб намуда сазовори ҷойи якум шуд. инчунин дар вазни ҷамъи 100 килограмм ҷойи сеюмро Мирзоев аз шаҳри Хоруғ, ҷойи дуюмро Худоёров аз ноҳияи Рӯшон ва зинаи аввалро Умар Муносибов аз ноҳияи Рӯшон моли худ карданд. дар вазни ҷамъи 100 килограмм Назаров Шермаҳмад аз ноҳияи Ванҷ сазовори ҷойи аввал, Шердилов аз ноҳияи Рӯшон зинаи дуюм ва Асоев аз ноҳияи Ванҷ сазовори ҷойи сеюм шуданд. музаффарро ба осонӣ соҳиб шудам, ки ин дар натиҷаи хело машқҳои сангин буд. тайёриҳо аз куҷо шурӯъ шуданд? тайёриҳо аз душанбе шурӯъ шуда буданд, ки дар он ҷо дар зали вастан мо тамринҳои хеле сахт мекардем. ғолибон бо медалу ифтихорнома, тӯҳфаи хотиравӣ ва ҷоизапулиҳо сарфароз гардиданд. маврид ба зикр аст, ки сафи ҷудокорони касбӣ рӯз аз рӯз зиёд шуда ширкати онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ қаноатбахш арзёбӣ мешавад. варзишгарон ҳам дар ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳо азм доранд, ки тамринҳоро беҳтар карда парчами миллиро дар арсаи байналмилалӣ парафшон созанд. ҳамчунин бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мусобиқаи варзишӣ аз намуди волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилоят миёни мардон бо иштироки дастаҳо аз шаҳру вилоятҳои ҷумҳурӣ оғоз гардид. волейбол яке аз маъмултарин намуди варзиш мебошад, ки аслан дар байни мардуми кӯҳистон маҳбубияти беандоза дорад. дар мусобиқа зиёда аз 8 даста ширкат намуда сабқатҳо то 25 август идома меёбанд. мутобиқи ҷадвали мусобиқа нахустин шуда дастаҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 1 ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ вориди майдон гардиданд. волейболбозони Бадахшон омодагии хуби ҷисмониву техникиро нишон дода бо ҳисоби 3-0 дастболо шуданд. лигаи бонувони Тоҷикистон бо мақсади рушди футбол миёни духтарон ва ҷалби бештари онҳо ба варзиши рақами 1 сайёра дар вилояти Суғд мусобиқаҳои оммавӣ варзишӣ ва фестивалҳои футболро баргузор намуд. дар ин чорабиниҳои варзишӣ духтарони зиёди футболдӯз аз минтақаҳои гуногуни Суғд ширкат варзиданд ва маҳорати хуби варзиширо нишон доданд. футбол миёни бонувон дар Тоҷикистон тадриҷан рӯ ба рушд аст. таваҷҷуҳи ҷомеа ба варзиши занона ва махсусан ба футбол афзоиш ёфтааст. дар кишвари мо низ шумораи дастаҳои бонувон зиёд шуда мусобиқаҳо дар сатҳи маҳал, шаҳр ва ҷумҳуриявӣ мунтазам баргузор мешаванд. лигаи футболи бонувони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи байналмилалии футбол пайваста талош доранд, то бо барномаҳои махсус духтаронро ба футбол ҷалб созанд. бо ҳадафи тарғиби футбол миёни духтарони наврас, лигаи бонувони Тоҷикистон дар доираи барномаи FIFA Women's Football Campaign дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд фестивал доир намуд, ки дар он духтарон аз ноҳияҳои Кӯни Бодом, Бӯстон, Ҷабор Расул ва Масчо ширкат варзиданд. фестивал дар фазои гарму дӯстӣ доир шуда зиёда аз 150 духтари аз 8 то 12 соларо ба ҳам овард. духтарон бо роҳбарии мураббӣ амалҳои гуногуни варзиширо иҷро карданд. ин чорабинии варзишӣ, ки аз машғулиятҳои соддаи омодагии ҷисмонӣ, машқҳои гурӯҳӣ ва бозиҳои шавқовар иборат буд, тантанаи ҳақиқии футболро ба вуҷуд овард. фестивал барои иштирокчиён на танҳо имкони фароғат, балки омӯзиш ва инкишофи қобилияти ҷисмонӣ гардид. من باباجانم عزیزخان خواننده شیوه. من امروز در چهاربینی آمدم. در اینجا خیلی بازی‌های بسیار شوق‌آور کرده. میخوام در آینده فوتبال باز شوم. дар ҷараёни ҳамоиш иштирокчиён ба гурӯҳҳо тақсим шуда дар бозиҳои шавқовар ва эстафетаҳои варзишӣ фаъолона ширкат варзиданд. мушоҳидаҳо нишон доданд, ки воқеан ҳам духтарон дар вилояти Суғд ба футбол завқи баланд доранд. дар ин минтақа футбол миёни бонувон бо суръат рушд мекунад. як қатор аз духтарони боистеъдоди вилоят аллакай ба дастаҳои синну соли гуногуни тимҳои миллӣ
ҷалб шуданд. дар анҷоми чорабинӣ фаъолон ва бозигарони беҳтарин бо медал, ифтихорнома ва ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. ҳамчунин ба ҳамаи иштирокчиёни фестивал сару либосҳои варзишӣ туб тақдим гардиданд, ки минбаъд низ онҳо ба варзиши рақами 1 сайёра машғул шаванд. ҳамчунин дар доираи барномаи FIFA Women's Football Campaign ҳафтаи гузашта дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ашт фестивали футбол садҳо духтари хурдсолро гирди ҳам овард. ба андешаи масъулин, духтарони наврасе, ки имрӯз бо завқ дар майдон қадам мегузоранд, фардо метавонанд номи кишварро дар майдонҳои байналмилалӣ баланд бардоранд. маълум гардид, ки дар ин ноҳияи дурдаст ҳам духтарон ба футбол майлу рағбати зиёд доранд. лозим ба ёдоварист, ки қаблан чунин фестивалҳо дар шаҳри Хуруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои Носири Хусраву шаҳри Нав низ баргузор гардида дар сатҳи баланди ташкилӣ роҳандозӣ шуданд. мо имрӯз бо ҳамсинфонамон ва дугонаҳоямон омада дар инҷо бозӣ кардем. инҳо ба мо туб, майка, медал туҳфа карданд. мо мехоҳем дар соли оянда боз иштирок кунем. мо мехоҳем футболбоз шавем. баъди танаффуси дуҳафтаина бозиҳои Суперлигаи футзали Тоҷикистон боз баргузор гаштанд. дар доираи даври сеюм Сомон бо Амонатбонк, Регар бо Равшан, Сипар бо клуби марказии варзиш Артиш ва Сорокампания бо Истиқлол нерӯ месанҷанд. дидори дастаҳои Сомони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Амонатбонк натиҷаи ғайриинтизорро дар пай овард. дастпарварони Мустафо Афшорӣ бар яке аз муддаёни унвони қаҳрамонии Амонатбонк зафар ёфтанд. дастаи Сомони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар доираи даври сеюми Суперлигаи футзали мамлакат бар тими Амонатбонк зафар ёфт. ин дидор дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон баргузор шуда бо ҳисоби 4-2 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. дар рақобат бозигарони Сомон пурра ташаббусро ба даст гирифта пайваста ҳуҷум мекарданд. ҳуҷумҳо ҳам самаровар буданд. то дақиқаи 28-уми қисмати дуюм 4 маротиба дарвозаи Амонатбонкро рахна намуданд. Комронҷон Хушвақтов ба номаш дубл сабт карда, Меҳрдод Каримӣ ва Ҳомид Ғуломӣ муаллифи як голӣ шуданд. пас аз голи чоруми Сомон, Амонатбонк ба ҷои дарвозабон бозигари панҷумро ба майдон баровард ва ин амал боис шуд, ки онҳо ҳадиаққал ба 2 голи ҳарифон ҷавоб гӯянд. Фариду Неъмат ва Муҳсин Муҳаммадзода ба задани гол даст ёфтанд. бо ҳамин дастаи Мустафо Афшорӣ пирӯзии аввалини худро дар мусобиқа ба қайд гирифт. Амонатбонк бошад ба дуюмин бохташ рӯбарӯ шуд. ин рӯзҳо мунтахаби бокси Тоҷикистон дар шаҳри Урумчии Ҷумҳурии Мардумии Чин ба тамринҳои дастаҷамъӣ машғул аст. дар ин машқҳо, ки бо ҳадафи омодагӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ доир мешаванд, 11 мушзани беҳтарини кишвар Меҳрон Шафиев, Анушервон Фозилов, Дамир Мубайлихонов, Руслан Ғафуров, Шамшер Саидов, Муроҷон Ашуров, Шаҳоб Шукуров, Абдумалик Болтаев, Рамоил Қурбонов, Парвиз Каримов ва Давлат Болтаев таҳти роҳбарии сармураббӣ Али Бобоҷонов иштирок доранд. марҳилаи якуми тамринҳо рӯзи 15 август оғоз гардида имрӯз ба анҷом расиданд. пас аз анҷоми машқҳо мунтахаби кишвар аз 26 то 30 август дар мусобиқаи байналмилалӣ, ки дар Чин баргузор мешавад, ширкат менамояд. тамринҳои дастаҷамъӣ дар чунин сатҳ барои мушзанони тоҷик аҳамияти бузург доранд, зеро онҳо имкони такмили маҳорати варзишӣ, боло бурдани сатҳи омодагии ҷисмонӣ ва инчунин таҷрибаомӯзиро бо рақибони пурқуввати байналмилалӣ фароҳам меоваранд. чунин буданд ҳама хабару гузоришҳои муҳими ҳафтаи сипарӣ гардида. дар ҳафтаи нав барои шумо барору комёбӣ таманно дорем. хайр.